бешазорҳо ҳолати атмосфераи заминро мӯътадил нигоҳ медоранд. агар аз боло мушоҳида намоем, бешазорон як қисми зебои кураи заминро ташкил медиҳанд. бешазорон на ин ки табиат ва муҳити зистро мӯътадил, балки моро аз офати табиӣ нигоҳ медоранду боду ҳаворо низ тоза менамоянд. ғайр аз ин, дар бешазорон қисмати зиёди ҳайвоноти нодири олам умр ба сар мебаранд. онҳо манбаъҳои асосии захираи оби тазаи ошомиданӣ маҳсуб меёбанд. аз ҳамин сабаб ҳам нигоҳубини бешазорон яке аз вазифаи асосии на танҳо ҳукумат, балки ҳар як фарди соҳибхирад ба ҳисоб меравад. чуноне ки мусиқишиноси машҳури аврупоӣ Бетховен гуфта буд, тамошои як дарахти сабз барои ман бузургтарин лаззат мебахшад. шинонидан ва нигоҳубини он корест бисёр фораму таъсирбахш. дар тоҷикистон масоҳати майдони бешазорон қариб 0.3% ташкил медиҳанд, ки рӯз то рӯз бо сабабҳои гуногун дар ҳолати нобудшавӣ қарор доранд. кам кардани масоҳати бешазорон на танҳо ба нестшавии олами наботот боис мешавад, балки ба нобудии кулли ҳайвонот оварда мерасонад. мисоли равшан паланги туронӣ, ки замоне дар мамнӯъгоҳи бешаи палангон мезист. ҳоло бошад, аз паланги туронӣ танҳо номаш дар китоби сурхи Тоҷикистон боқӣ мондаасту халос. дар мамнӯъгоҳи давлатии бешаи палангон охирин маротиба соли 1954 паланги туронӣ ба мушоҳида расидааст ва соли 1974 танҳо изи пои ӯро дидаанду халос. мисли паланги туронӣ ҳайвоноти бисёре дар ватанамон ба муҳофизат ниёз доранд, ба монанди оҳуи бухороӣ, ғизол, паланги барфӣ, тазавр, мурғи ҳилол, суғури сурх ва ғайраҳо мисол шуда метавонанд. яке аз сабабҳои асосии кам шудани майдони бешазорон ва олами мавҷудоти он дар замони Тоҷикистони шӯравӣ ин бераҳмона несту нобуд сохтани ҳудуди бешазорон ва ба заминҳои кишт табдил додани он мебошад. дар замони ҳозира бошад, баъзе мансабдорон барои истироҳат ва фоидаи худ бешазорон ва мавҷудоти онро бераҳмона несту нобуд менамоянд, ки ин дар навбати худ ба бадшавии сатҳи муҳити зист сабаб мешавад. кишвари Олмонро 44% ҳудудашро бешазорон ташкил медиҳанд, аммо мардумаш беиҷозат шикор наменамоянд ва бешазоронро низ нобуд намесозанд, зеро сатҳи зиндагӣ ва маърифати экологияшон баланд аст. як дарахти на чандон калон дар як шабона рӯз он қадар оксигенро хориҷ менамояд, ки барои нафаси тоза кашидани 3 одами калон дар як шабона рӯз кифоя аст. як гектари бешазори созанбар дар як сол қариб 40 тонна ва як гектари бешазори паҳнбар қариб 100 тонна гарду хокро ба худ мегирад, ки дар тоза нигоҳ доштани муҳити зист нақши калон бозида, намнокии ҳаворо мӯътадил нигоҳ дошта, садоҳои зиёдатиро паст менамояд.
обе ки бешазорон дар худ нигоҳ медоранд барои дар фаслҳои гармо таъмин намудани оби рудуҷӯйҳо нақши муҳим мебозад. аз ин рӯ бешазорон заминро аз эрозияшавӣ нигоҳ ва самаранокии онро зиёд менамоянд. бешазорон на танҳо пири сабзпӯш, балки модар табиб ҳам мебошанд, ки барои инсоният растаниҳои гуногуни табобатиро офарида, мардумро бо гиёҳу меваҷоти гуногун таъмин намуда, худ як лоиҳакаш, сохтмончӣ, манбаи асосии витаминҳо ва табиби ҳозиқ мебошанд. қисмати асосии бешазорони кишварамон дар минтақаи муассисаи давлатии ҳудудҳои табиии махсус муҳофизатшаванда дохил мешаванд, ки зиёда аз 90 000-ро бешазорон ташкил медиҳанд. аз 3 100 000 гектар ҳудуди парки миллии Тоҷикистон, зиёда аз 30 000 гектар бешазор дар ҳудуди ноҳияи Сангвор, парки Тавилдара ва қариб 50 000 гектар мамнӯъгоҳи давлатии Бешаи Палангон ва боқӣ резервати биосферии Ромид ва парки табиии таърихии Ширкен ҷойгир мебошанд. дар кураи замин бошад зиёда аз 1,5 миллион намудҳои гуногуни растаниҳо мавҷуд мебошанд, ки ҳар қадоми он дар ҳаёти сайёраи замин ва муҳити зист нақши алоҳида ва ҳалкунандаи худро доранд. бешазорон организмҳои сарҷамъи ягонае мебошанд, ки дар ҳаёти биосфераи замин нақши муҳим бозида, намуди зоҳирии кураи заминро зеботару ҷолибтар менамоянд. бешазоронро ҳимоят намоед, тавре ки онҳо ба шумо ва набиравони шумо шодӣ биёранд. пои пиёда дар бешазор гашту гузор намудан ва бо як муҳаббати беандоза гӯш намудани садои бешазорон беҳтарин лаззати зиндагӣ аст.